салом алейкум бародарони азиз. Ҳамаи ин гапо ва ҳамаи описание ки дар поён мемонам дуромада ябор бихонем бародаро, барои шумо дахл дорад. Номероро мемонам занг занем. Кадоми через Узбекистон, Тоҷикистон рафтания то границара гузаштана шуморо ба автобус мебурдиам, мегзарондиам. Бе ташвиш. Касе ай Санкт-Петербургай метонед офис равен. Дигаро касе ки ай дига ҷой метонед занг занем, пурсем. Билет на танҳо ай Санкт-Петербург, балки аз тамоми гӯшаву канори ҳамин Россия ҷойда ки ҳаст ай билет аинҷа фурӯхта мешавад. Узбекистон граница автобус дорам мегам мешунонанд то бурда мерасонатон то границара. Сопровождающий доштиан ана ҳама тарафа безопасная. То что граница то ҳамун границаи Тоҷикистон бояд шумо бигзаред, то ҳамҷара мебарандтон худшон. Вақте ки билета харидем. Билета харидем, нархи навои билет плюс ҳамун то границара бурданшон як ҷуда нависондагия дар ҳамин описания поёни видео дай. Бародаро, саволотон шин марҳамат занг занед, бинависен, ҷавобтон надодан мо да бинависем, мо ҳамун нависондагия шумо копирот мекунем, мепартемшон. Неки боварӣ дорем ки дар WhatsApp ҷавоб метаҳам. Агар дар звонок ҷавоб надодам, WhatsApp да нависен, иншоалло ҷавобтон метаҳам.